состоит из 2 персидских слов. Сафар Абдуллоҳ, донишманди тоҷики муқими Қазоқистон, мегӯяд: тавсия ва ҳифзи забони форсии тоҷикӣ дар Бухоро ниёз ба ҳимояти давлати Ӯзбекистон ва кӯшиши тоҷикзабонони ин кишвар дорад. ин донишманди суханшиноси тоҷик, ки солҳост дар Қазоқистон умр ба сар мебарад, барои ҳифзи асолати забони форсӣ дар сатҳи кишварҳои минтақа талош мекунад. вай бо интишори матлабе дар саҳифаи фейсбукии худ таъкид кард, ки барои аз байн нарафтани манбаъҳои илмии забони форсии тоҷикӣ дар минтақаҳое монанди Бухоро, марказҳои забону адабии тоҷик бояд ифтитоҳ кард. ӯ гуфта, ки бояд аз сухану ҳарфи изофӣ ба амал гузашт. ин донишманди тоҷик аз фарҳангиён ва огоҳони тоҷикзабони сокин дар тамоми минтақаҳои Ӯзбекистон хостааст, то фарзандони худро барои таҳсил дар донишкадаи филологияи Донишгоҳи давлатии Бухоро ташвиқ кунанд. ахиран мақомоти Ӯзбекистон ба бозгушоии ин донишкада иқдом карданд, аммо мутасаддиёни умур аз теъдоди ками довталабони таҳсил дар ин муассиса ибрози нигаронӣ ва хатар карданд.